нафароне ки дар Федератсияи Россия қарор доранд ё берун аз Федератсияи Россия қарор доранд, акнун вақти он расидааст ки телефонҳои худро иваз созед. Пас ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед. Бо нархи арзон ҳама намуди телефонҳо, дастсафкаш ба ҳамаи шаҳрҳо бепулай ва агар аз номи канали юристиҷа муроҷиат кунӣ, як чихол падаркат мекунанд. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷа. Видеои имрӯзаи мо якчанд хабара пешкаши шумо гардонидан ва баъдан ба саволҳое ки ба мо пешкаш гардонида буден ҷавоб мегардонем. Бародарони азиз, пеш аз суханро шурӯъ кардан ман ба ҳамаи шумо як чизро хотиррасон карданем ки хоҳиш мекунам ай ҳаматон ҳамин наворҳои моро то охира тамошо кунед. Яъне ки мо дар ҳамин видеоҳо мумкин чизоеро гап мезанем, шумо ҳамин чизоро гӯш намекунед то охираву ва дар ҳамин бора бо савол метиҳем. Ба ҳамин хотир хоҳиштон мекунам то охири видеоро тамошо кунед. хабари аввали мо дар бораи кушода кардани парвозҳои ҷумҳурии Узбекистон бо 4 давлат, яъне ки ҷумҳурии Узбекистон бо 4 давлат парвозҳои худро барқарор мекунад ва мо ҳозир ҳамун давлатҳоро ба шумо номбар мекунем. Аз ҷониби комиссия эҳтимоли бозкушоии парвозҳо бо Аморати Муттаҳидаи Араб, Беларусия, Қазоқистон ва Туркия баррасӣ мешавад. Яъне ба ан ҳамин 4 давлат ҷумҳурии Узбекистон парвозҳои худро ба мисли пешсара барқарор мекунад. хабари дуюми мо барқарор намудани сарҳадҳои Қирғизистон ва Узбекистон шурӯъ карда аз 1 сентябр. Яъне ки аз рӯзи 1 сентябр ҷумҳурии Узбекистон бо Қирғизистон ҳама границаҳои худро кушода мекунад. Ва ногуфта намуна ки ҷумҳурии Узбекистон дар рӯи дунё 32-юмин давлате аст ки дар онҷа афзоиш ёфтани беморӣ кам шудагиаст. Яъне 32-юм давлат дар рӯйхати ҳамаи давлатҳо ҷойгир шудагиаст аллакай. Инак мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. Камсамол нависад: салом акай Сорбон, тибқи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон шахсоне дорои 5 фарзанд мебошанд, аз ақди никоҳ ҷудо мешаванд, бар чандтоҳояш алюмини ҷудо карда мешавад, ё ин ки хона бихаришон, аз алюмин озод мешавӣ ё ки не? Бародари азиз, хона харидорӣ кунӣ ё ки не, аз алимент пардохт кардан то синни 18 солагӣ ҳамон фарзандора то озод намешавӣ. Яъне иҷа гап дар сари ин меравад ки ту барои 5 фарзанд алоҳида барои ҳар як кадомаш алимент пардохт мекунӣ ва агар ки вазъияти оилавит хуб набошаву вазнин боша, ту метавонӣ барои 5 фарзанд дар суд муроҷиат кунӣ ва аз ҳама нархи камтари алимента барои ту муқаррар кунанд. Лекин барои 5 фарзанд ҳатман месупорӣ. Дар ҳолате ки хона харидорӣ кунӣ ва маскуншон кунӣ, аз хонарам таъмин кунӣ, дар ин ҳолат ту алимент пардохт мекунӣ. Азам нависад: ака ба ҳамин савол ҷавоб медодем. Дар бораи кушодашавии сарҳади Тоҷикистон ва Хитой дарси мо ба қарибӣ сар мешавад. Ман дар Тоҷикистон агар дар рӯзи гуфтагишон ба донишгоҳ ҳозир нашавем, эҳтимол аст ки моро ба хориҷ бароранд ё аз стипендия маҳрум кунанд. Ягон рейс чартерни барои донишҷӯён ба Хитой бурдан мешавад ё ин ки не? Як чиза ҳозир ман ба шумо қайд мекунам ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон тақрибан 34 000 донишҷӯе аст ки дар давлатҳои хориҷа таҳсил мекунанд. Яъне 34 000 шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон дар давлатҳои дигар дар донишгоҳҳо, донишкадаҳо, дар коллеҷҳо таҳсил мекунанд. ҳоло нисбати онҳо ягон рейси махсус чорабинӣ шудагӣ нест, муқаррар шудагӣ нестай ва фикр мекунам ки бо сабаби баста будани марзҳо, бо сабаби баста будани анамин аэропортҳо набояд ки хориҷ кунанд. нафароне ки дар Москва қарор доранд ва ба духтури дандон ниёз доранд, ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед ва аз номи канали юристиҷа муроҷиат кунед, 30% тахфиф карда мешавад. Исмоилов нависад: салом акай Сорбон, ман гражданини Россия дорам, занам Тоҷикистонда мондагӣ, рости программа қуш кардам, омадам метавонад ҷавоб тен чартерни то кая мешавад? Ҷавоб тен, ман интизорам. бародари азиз, дар бораи рейсҳо агар хоҳӣ, видеоҳои пештараи моро тамошо кун. аз баъди 1 сентябр рейсҳоша мо қайд кардагӣ ҳастем ва дар мавзӯи оилат шумо бояд ба аму сайти госуслугаи Федератсияи Россия муроҷиат кунед ва баъдан
ба воситаи шумо ҳамсартон ба наздтон рафта метавонад. Чингиз Одинаев нависта: бародар, ман гражданини Россияро гирифтам. Агар ман дар Россия 1 сол хизмат кунам ва нахоҳам дар Тоҷикистон хизмат кунам, оё маро ба хизмат мебаранд ё ки не? Ман двойной гражданин. Не, бародари азиз, ба хизмат даъват карда намешавӣ дар ҳолате ки ту аллакай дар як ҷо хизмата адо кардӣ. Раҳимов нависад: салом акай Зорбон, чанд рӯз шид менависем, ҷавоб наметӣ. Никоҳи хештутаборӣ мувофиқи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон чӣ тавр аст? Мумкин аст ё ин ки не? Мувофиқи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар кодекси оила омадагие ки никоҳ байни хешовандон ман аст, яъне ки никоҳи хештутаборӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ман кардагианд. Дилшод Собиров нависта: судя шави беҳад инсони хоксор мешӣ. Боши бародар, ҳазор раҳмати калом бародар, кӯшиш мекунем ҳама вақт дар зиндагӣ хоксор бошем ва одамизод бояд хоксор бошад, чунки рафтори ӯ тарбияи ӯро нишон медиҳад. Ба ҳамин хотир фикр мекунам хоксор будан ягон ҷои бадӣ надорад, яъне сархам доштан ягон ҷои бадӣ надорад. Наврӯз Абдураҳимов нависад: салом алейкум акай Сорбон, чартерни рейс дар Туркия кай мешавад ака? Рейс мондагиян ё ки не? Ман як бор нависта будам, ҷавоб надодӣ. Камтар маълумот битен, ман жда дорам. Рейс боша рафтанам дар кор. Рейс агар аз Тоҷикистон ба назар дошта бошӣ, нест. Аз Федератсияи Россия рейсҳо кушода шудагиянд, яъне ки аз Россия ба Турсия рейс прямой ҳаста, рейсҳои доимӣ кушода шудагиянд. Азизов нависа: ранги мард биё хизмат кун бугӯ ака. Ҳама видеоҳотонда гапи хизмат ҳаст. Ранги духтар гурез гӯ ака. албатта дар ҳама видеоҳои мо гапи хизмат ҳаст, лекин ранги мард мерафтагӣ хизмат мекардагиш худаш ақл дора ва худаш ба фаҳмиши худаш медонад чӣ кор кунад. Мо ҳозир ҳеҷ каса маҷбур карда наметонем ки биё хизмат кун ё ҳеҷ каса намегем ки рав хизмат кун. барое ки сатҳи зиндагӣ ҳама дар ҳар гуна табақа қарор дорад. Як кас дар сатҳи хубай, як кас дар сатҳи пастай, як кас дар сатҳи миёнай. ҳар кас вазъияти оилавиша дида баъдан ба худаш як хулосае мебарорад дар ин ҷиҳат. Ҷаха нависта: ака як бор комментарияи маро намехонӣ? Ҳамин рӯз зодрӯз дорам, як бор дар барномат бугӯ. Ҷаха ош шавад. 100 сола шави бародар, зодрӯз муборак. тамошобинони гиромӣ, видеоро ҷамъбаст мекунем. Ягон саволи дигар дошта бошед, саволтона дар инстаграми ман даромада обуна бошед, саволтона равон кунед. Ва агар ки ба саволи худтон дер ҷавоб гирифтем, бародарони азиз узр мепурсам, чунки беҳад смс бисёра, беҳад саволо бисёранд ва ман як худам танҳо ҳамаи ура ҷавоб доданда успед намекунам. ба навбат иншааллоҳ ки ба ҳаматон ҷавоб мегардонем. Дар канали Юрист TJ подписаться кардана фаромӯш намекунем. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.